17-солада барои бурдан ба Россия чиҳо лозимае? Мегуфтем Пешакир Аҳмад. Билет барои ноболиғон 3-5-7 солара нархи билет гап мезадӣ бо фоизош. Як бародар якум бор омадаи Москва патентгирӣ рафта депортш буровардан. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ? Ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад? Ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ? Ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ? Пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд, ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо соф савдо бошед. Офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Чхеле ки мо қайд намуда будем ба хоҳиши обуначиёи канали худмон, мо дар видеоҳои ҳаррӯзамон қурби асъори ҳаррӯзара пешниҳоди шумо мегардонем, кӯтоҳ карда дар мавриди рубл, доллар ва евро ба шумо мефаҳмонем ҳаррӯза ки чӣ қадар мебошад. Бонки Миллии Ҷумҳурии Тоҷикистон арзиши сомониро нисбат ба асъори хориҷӣ эълон кард. Санаи 11 июн 1000 рубли русӣ баробар мебошад ба 156 сомону 80 дирам ва 100 доллар боша баробар мебошад ба 1132 сомон ва 100 евро боша баробар мебошад ба 1375 сомониву 38 дирам. ҳамин буд қурби асъори имрӯза ва акнун мавзӯи худмона идома медиҳем дар мавриди афзоиши парвозҳои мустақими Русия ва Тоҷикистон рӯз ва соатша ба шумо мегем. Мо як ҳафта пеш видео кардем ва гуфтем ки парвозҳои мустақим, яъне парвозҳои доимӣ аз ҷониби Тоҷикистон ба Россия ва ё аз Россия ба Тоҷикистон зиёд карда мешаванд пас аз 10 июн ва хушбахтона рӯзаш расид ки парвозҳо зиёд шиданд. Мо айни ҳол рӯзҳо ва соатҳоша ба шумо пешниҳод мегардонем. Бо диққат гӯш кунед. Ба иттилооти сафорат интизор меравад парвози чартерии Ютер ки рӯзи 12 июн дар назар аст, мақоми парвози мунтазам дода мешавад ва ширкати Somon Air дар ҳамон рӯз парвози дуввуми мунтазами ҳафта хоҳад шуд. Яъне ки фардо пага 12 июн ширкати Ютер чартерни парвоз дошт ва ҳамун чартерни намешававу ҳамун чартерниро иваз мекунанд ба парвози мунтазам ва Somon Air боша низ рӯзи 12 июн дуюм парвози мунтазами худша ба анҷом мерасона пага. Ва ногуфта намона ки ба ҳама маълум аст вақтҳои пеш дар як моҳ 4 парвоз буд аз ҷониби як ширкат, парвозҳои мунтазам, вале айни ҳол аз ҷониби як ширкат 8 парвоз мешавад. 2 рейсҳои мунтазам барқарор кардагиянд, ҷамъоҷамъ дар як моҳ 16 парвози мунтазам муқаррар кардагиянд. Парвози Ютер дар масири Москав-Душанбе Москав аз фурудгоҳи Внукова рӯзҳои сешанбе ва панҷшанбе соати 22:00. Яъне ки ширкати Ютер аз Москва ба Душанбе ва боз аз Душанбе ба Москва рӯзҳои сешанбе ва панҷшанбе соати 10 шаб парвози худша муқаррар кардагияд аз фурудгоҳи Внукова. Аз Душанбе рӯзҳои чоршанбе ва ҷумъа соати 6 ба вақти маҳаллӣ. Яъне ки аз шаҳри Душанбе боша рӯзҳои чоршанбе ва ҷумъа ба соати 6 Ҷумҳурии Тоҷикистон парвозҳои худшона муқаррар кардагӣ ҳастанд. Ширкати ҳавопаймоии Somon Air боша дар масири Душанбе Москва ва боз Душанбе парвоз аз Душанбе рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа соати 8:00 субҳ муқаррар гардидагияд. Аз Москва фурудгоҳи Домодедово ва бошад ширкати ҳавопаймоии Somon Air рӯзҳои сешанбе ва ҷумъа соати 11:50 абед ба вақти маҳаллӣ ба анҷом мерасонад парвози худша. ва инчунин сафорат хотиррасон мекунад шахсоне ки шаҳрвандии Русияро надоранд барои савор шудан ба ҳавопаймои самти Русия бояд бо худ хулосаи тиббӣ дар бораи набудани беморӣ ба забони русиро дошта бошанд. ин чиз аллакай ба ҳама маълум ҳастай ва ногуфта намонад ки тесте ки шумо дастрас мекунед бояд ҳамун навиштаҷоташ бо забони русӣ бошад. Шаҳрвандони Русия бошанд ҳангоми ворид шудан ба Русия бо ворид кардани натиҷаҳои санҷиш ба портали ягонаи хадамоти давлатӣ ва коммуналӣ аз ташхиси дукарата ПЦР мегузаранд. озмоиши аввал бояд дар тӯли 3 рӯз пас аз лаҳзаи вуруд ба Русия анҷом дода шавад. ва ногуфта намонад бародарони азиз ки бисёре аз нафарҳо мумкин намедонед дар куҷо тест меспоранд. Дар шаҳри Душанбе дар фурудгоҳ ҳам аст ва дар Диамед ҳастай. Диамед дар тарафи компанияи
пештара рахш такси, яъне ки дар тарафи масҷиди навай бисёриёт медонен. ба фикрам ҳамуҷа мерен тест месупорен, як рӯз пеш бирен тестона бисупорен, аллакай тайёр мешава дастрас мекунен. Як рӯз ё ки ду рӯз пеш бирен тест бисупорен, 4 рӯз 5 рӯз пеш тестона насупорен. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунен, скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. тамошобинони азиз, акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳое ки ба мо савол пешниҳод карден, нависонден. бобои хулиган нависай: 100 барави хор нашави, баракат дар касбу кори мову шумо. ҳазор раҳмати калон дар касбу кори шуморам худованд баракат ато куна. ва ҳамин бобои хулиган касе ҳастае ки ҳама видеоҳои маро тамошо мекуна. ҳазор раҳмат, чунки вақте ман видео пешкаш мегардонам, аввалин шуда ҳамин комментарияро пешниҳод мекуна. зинда бошӣ бародар, барои моро тамошо кардан. исомиддин нависай: салом алайкум, чихелӣ харида намешавад? Мешавад харида. аз Россия электрони билет харида. дирӯз як шиносам ба падараш билет харид. ӯ шаҳрвандии Русияро дорад. бародари азиз, худат аз саволи худат аллакай ҷавоб додӣ ки ӯ шаҳрвандии Русияро дорад. ширкати Somon Air иҷозат додагӣ нестай бо тариқи электронӣ фурӯши чиптаҳора. ва ман дигар ширкатҳошда кор надорам. хоҳиш мекунам ки дуруст дарк кунен, як сухана камтар фикр кунен аввал, баъдан фикри худтона дар комментария баён кунен. XTJ нависай: ака ҳамин саволи мада ҷавоб битен. билет барои ноболиғон 3-5-7 солара нархи билет гап мезадӣ бо фоизош. бародари азиз, ами синни соле ки худат гуфтӣ, ширкат бояд 50% пулша бигира, вале аз чӣ сабаб боша айни ҳол ман намедонам, ширкатҳо аз ҳама 100% пули билет гирифтаистанд. времени ютубер нависай: салом ака, ами билет чанд сум бошад ба Русия? нархи билет $500. боря нависай: ака, як савол. як бародар якум бор омадай Москва патентгирӣ рафтай, депортш бироварданд, меган депорти. ака чо кунем ки як ответи конкрет набитен? бародарои азиз, ҳамин ҳолатҳое ки шумо дилпирӣ боварӣ дорен ки шумо ягон мақсад нарушенӣ кардагӣ нестен ва ягон ҳолате шидагӣ нестай ки шуморо депорт кунанд. дар ин ҳол агар ки шуморо баган депортатсияен ё ки везди шумо маҳкамаи дига, шумо метавонед ки бо тариқи суд, яъне бо тариқи адвокат кори худтона ҳал кунед. For you нависай: салом, коргарои BDA шаҳрванд ҳуқуқ дорад навор карданда. саломату сарбаланд бошӣ. тирам сарбаланд бошӣ бародари азиз. яъне ки дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар моддаҳои анами бозрасии давлатии автомобилӣ дар ягон ҷош омадагӣ нестае ки навор гирифтани корманди ГАИ манъ карда шудагӣ. баъзе ҳолатҳое ҳастае ки ана ҳамун наворҳое ки ронанда мекуна ҳолатҳои баҳсомез боша, агар бо тариқи ҳамун наворҳо метавона ки факт биёра ё ки ҳамун наворҳо метавона доказатель истифода шавад. дар қонунгузорӣ манъ кардагӣ нестанд. наврӯз нуров нависай: ним соат патпати зиёдтӣ накун, сразу дар мавзӯъ базар д реклама бо валюта да гузашти мода дар кор нест. патпати зиёдтӣ гуфта, бародарам як гапае ки маро метавонам тара сухани баъд бигӯм, лекин ҷавоби ахмақ сукутай меган ва барои як комментария эҳтимол наметавонам ки ами қурби асъора отказ кунам, чунки дар як видеое ки ман пешниҳод кардам гуфтам дар комментария ҳама фикроша бинависа. агар хато накунам як 30 нафар 40 нафар фикрои худшона баён кардан ки мо розием дар видеоҳо пешниҳод бигардон. ба ҳамин хотир хулосаи хита бирор ки як кас ки ҷои 30-40 нафар зиёд ки ҷои. ва дар мавзӯи реклама бугӯй бародари азиз, марам олия херид менависем ки безор кардӣ ба рекламот, дигар реклама накард. шуморам ҳамун нафарое ки ҳамин комментариҳоро менависонед, шуморам безор кардем, барое ки ман 100 бор фаҳмондагием ки рекламаро ман айбайн намебарам. агар ҳар касе да маъқул нестае, ҳамун рекламаро тамошо накунед. мумкин ягон кас да маъқул мешава, ягон кас да дар кор мешава. ва боз як комментария дигар аз зиёд менависонанд ки ин канали юристиҷа ё канали духтуртиҷа аз сабабе ки мо дору реклама мекунем ва стоматология реклама мекунем. бародари азиз, ҳар кас фикри ақидаи худша метавона баён куна. ман фикри ягон таитара иваз кардарам наметавонам ва ин кори шахсии мае ки ман чӣ реклама мекунам.
бояд дар шумо ягон зарар нарасонад ҳамин рекламаҳои ма. ин кори шахсии ма чизе форам реклама мекунам, чизе на форам реклама намекунам. Иҷада ҳастай одамое ки ниёз доранд ба ҳамин хели барномаҳо савол пешниҳод мекунанд, то ки аз ягон кас ҷавобҳои худшона бигиранд. мо кӯшиш мекунем ба саволҳои ҳама дар сари вақт ҷавоб бигардонем. Рустам Қосимов нависад: салому алайкум акай Сорбон, ака мебахшӣ ҳамин саволи маро ҷавоб диҳед. Пеш ай беморӣ билет доштем, ҳозир мо метавонем ба ҳамун билетҳо равем Россия. Агар ай ҳамун ширкате ки харидорӣ кардагӣ бошӣ ва ҳамун ширкат барқарор шидагӣ боша, яъне мунтазам парвозҳо шидагӣ боша, албатта ки метавонӣ. Дар ҳоле ки чартерни боша ӯ ширкат, мутаассифона намешавад. Куйбеш 001 нависад: да ҳамин амак чанд бошид, менависам ҷавоб наметиҳӣ. Одамои через Беларусия омадагиян, агар менто қапан ягон проблема шида метавонад дар ҳолате ки патентам ҷавоб диҳед. Патент дорум. Агар дар ҳоле ки ту через Беларусия ғайриқонунӣ гузашта рафта бошӣ ва паспортит печат надошта боша ва проверка кунанд дар база данишон муброяд депортатсия мекунанд. Дар ҳоле ки ту қонунӣ гузашта бошӣ ва айни ҳол қонунӣ қарор дошта бошӣ, ягон проблема намешавад. Ашуров Ҷамшед нависад: салом бародар, 17 солада барои бурдан ба Россия чӣ ҳо лозимай? Мегуфтем Пешакӣ Раҳмат. Барои 17 сола даверности падару модараш лозимай, яъне анамун чи загранпаспортш лозимай ва билет, тамом, дига ягон чи дар кор нест. Асомиддин нависад: акай Сорбон, мо қатитаем, ҳама вақт раҳмат барои хизмата буд кардана ту шери нарака ба пеш Сорбон Сафаров. Гап нест, шуморо ҳам сарбаланд хонаобод бошем ки қатимоен ва суханои хуб менависонед. Модар Тиҷей нависад: аҳсан бародари азиз, ман бо фарзандонам метавонам аз Самарқанд равам ва ба Россия сафар кунам. албатта ки ҷумҳурии Ӯзбекистон иҷозат додагӣ аст ба воситаи кишвари худаш парвоз кардан ба Россияра барои шаҳрвандои Тоҷикистон. Абдуғаниева нависад: салом, американги занак чӣ дар кор, кида дар кор, вай чандта зоид аст? хай дар кор набоша, тамошо накунед видеоро хубтар. баъзе нафарҳое ҳастанд ки интерес нишонанд барои ҳамин ҳар ахбороте ки камтарак шавқу рағбати тамошобина ба худаш ҷалб мекунад, мо ҳамвора дар аввали видеоамон мефаҳмонем, яъне дар борашон гап мезанем. Собитов нависад: салом алайкум Сорбон, ай Новосибирск Москва ба барои рафтан патента чӣ хеле ҳалиш кунем? Ягон маслиҳат медодӣ, раҳмат. вақте ки Москва барои кору фаъолият кардан мераи аз дигар шаҳр ба ФМС муроҷиат мекунӣ, ҳамаи ҳуҷҷатото аз сари нав ҷамъ мекунӣ, пешниҳод мекунӣ ва патенте тайёр мешавад. Ҷураева Раъно нависад: саволам да ҷавоб диҳед, зарурай. Мо аз Москва билет харидем аз аэропорти Душанбе ба Москва. Мумкинай ҷавоб диҳед? Илтимос, бачаҷон, раҳмат, пешакӣ аз номи як модари подписчики шумо. ма дар ҳамин мавзӯъ дирӯз суҳбат кардам, вале чандин нафарҳои дигар комментария нависонданд ки мо чипта харидорӣ кардем, сафар кардем, вале нагуфтанд ки бо кадом ширкат харидорӣ кардагиянд, чунки ширкати Somon Air 100% худаш эълон кардагия ки фурӯши чиптаҳо бо тариқи электронӣ манъ шидагия. ва агар ҳар касе ки аз ягон ширкати дигар харидорӣ кардагӣ боша аз Россия барои шаҳрванди тоҷик рафтан ай Душанбе, дар комментария бинависонед ки аз кадом ширкат харидорӣ карден, то дигароам бубинанд коршон осонтар шавад. ҷавонони Тоҷикистон нависанд: ма 10 бор шид менависам, ҷавоб наметиҳ ака. Через Қирғизистон роҳҳо ҳуй нашидиянд? Не, мутаассифона ҳуй шидагӣ нестай. Сайфиддин Тиҷей нависанд: мошин ма гаи қапид ака, 6 моҳ шид надодестай, мега ай суд хабар нест, мега ясилчо файрод мекунам, мега боша ҷавоб та илтимос брат важния. дар кадом суде ки қарор дорад, яъне ки аму маводе ки тартиб додагиянд ё протоколе ки нисбати ту барои ягон қонунвайронкунӣ тартиб додагиянд ва ӯра ба кадом суд роӣ кардагиянд, дар дасти кадом суд иҷрочӣ қарор дорад, ту метавонӣ барай ба ҳамуҷа худат муроҷиат кунӣ, назди гаи нарай, назди корманди гаи рафта муроҷиат накунӣ. ҳамун корманди гаира ту пурсон боша ки мавод ё протоколи тура куҷо равон кардагиянд, баъд да ту ки гуфт дар куҷоай, метавонӣ барай ба ҳамуҷа муроҷиат кунӣ ки мақсад корта буд кунанд. Пеши корманди гаи нарав, хубш ҳамун суд бира. Барс нависад: салом алайкум акай Сорбон, паспорти внутренний срокаш буд шава, штрафаш чанд боша? Илтимос ҷавоб диҳ. дар куҷо дар назар дорӣ ту? яъне ки дар кадом давлат дар назар дорӣ? Қаҳрамон нависад: хайрият ки носа қимат накардиянд. фикр мекунам нос барои қиматкунӣ ҳам нест, ҳама чизи арзон ҳамин носай барои шахсиятҳое ки истифода мебаранд. мисол як халта нос мехаранд, як ҳафта мекашанд носа, ӯ дигар чизош қимат кардан хубай. мисол мегирем сигарет, спиртной,
умуман ҳамаи ҳамин чизора бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки аксизҳошона аз гумрук заронданшона қимат кардем. барои ҳамин хотир қиматтар шава фикр мекунем истифода барои ҳамин чизҳо кам мешавад. ин хуб қимат кардани имина ҳамун чизҳо. алишер алимзод нависта яка раҳо ҳуйшидиан ё не раҳмат барои ҷавоб доданд. Он роҳҳои заминӣ агар дар назар дошта бошин не, вале бояд роҳи оҳан рӯзҳои наздик шуда шава аз Тоҷикистон ба Россия. Тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Агар ягон саволи дигар дошта бошен дар комментария саволҳои худтона пешниҳод бигардонен ва видеоҳои нави моро интизор бошен. Агар касе ки ба саволаш ҷавоб нагирифт узр мепурсем. Мо кӯшиш кардем то ҳадди имкон ҳамаи саволҳоро бихонем. дар канали мо обуна шидана фаромӯш намекунем. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.